Алейкум, бародари, на бародар, акҷо яка ай Данғара я на бародар, телефон Redmi Note 11 дод, на 19 шадуд, сум дод, на 12 хайр, на пачкай. Чӣ хеле кедесе, шумо телефони бевотона биёрен, болош сумте, на телефони хеле пачка пачка Note 12 бародар, ай Данғара омадаге, на Redmi Note 11 шадуд, сум дод, на пачкара гирифт рафт ина. Ина бародар, ё кунед, чӣ хеле телефони пачка пачка ина. Ина адрес чехолай, сузанакай, наиш ина телефон худчай, наиш зараникуша ина бародаро, чӣ хеле кедесе, на навай телефон, таюша мусуд оформитем. На телефон навай бародаро, марҳамат, на пачка. Пачка клеёнка туруш канда нест, навай бародаро. Лабохи телефон дор бина бародаро, тамошо кунед. На бугоне 12, 13, 54, 32. Лабохи телефон аст шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор, магазин акай Сипун бародаро. Бародаро, ки то YouTube да канали хидмай. Дар YouTube канал канали хидмай. Бидорем подписаться кунед, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо дамия. Магазини мо шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор. Бозори Фаровонам точка дорум, уҷа шогирдомай бародаро. Набин алиш болои сум хидм мекунам. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазин акай Сипун бародаро.